Дуруд бар шумо, тамошобинони гиромӣ. Шавкати Муҳаммад дар хидмататон ҳастам ва барномаи хабарии таҳлилии Паёмнюзро тақдиматон мекунам. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба номгӯи мавзӯъҳо. Шоир, олим, драматург, филмноманавис ва билохира нависанда. Китоби Рамазон Раҳимзода чоп шуд. Раис ҷумҳури Қирғизистон гуфт, ҳалли масоили марзӣ бо Тоҷикистон хеле бо мушкилӣ пеш меравад. Норасоии буҷаро 4 баробар боло бурданд. Шарҳи номафҳуми Вазорати молия. Имрӯз мехоҳам дар бораи шоириву драманависӣ ва ба филмҳо сценариянависии вазири корҳои дохилии Тоҷикистон суҳбат кунем. Вазире ки фаъолияти касбияш ба қавле ҷазир асту зери бори танқиди созмонҳои дифои ҳуқуқи башар мондааст. Вазире ки калонсолон он тараф истад, ҳатто тартиботи низом дар мактабҳои миёнаро назорат карда наметавонад. Хулигании наврасон рӯз ба рӯз афзуда, ба ҳамдигар корчазанию дар мактаб даст ба истеъмоли маводи мухаддир задани хонандагон Чикагои Амрикоро пеши назар меорад. Бо вуҷуди эълони солҳои рушди сайёҳӣ дар Тоҷикистон, ҳама сола бетартибу ваҳшатафканиҳое дар кишвар ба вуқӯъ мепайванданд, ки кишварҳои аврупоиву амрикоӣ ҳамвора шаҳрвандонашонро огоҳ мекунанд, ки зимни сафар ба Тоҷикистон аз эҳтиёт кор бигиранд ё хубтараш ба Тоҷикистон сафар накунанд. Ба гадоиву як сомониву ду сомонӣ пурсиданҳои гаишни гадоҳои сари кӯчаҳо ҳоҷати гап ҳам нест. Дар ҳамин ҳол вазири корҳои дохилӣ ба ҷои масъулияти худро содиқона ба иҷро расонидан ба кинофилмҳо сценариянависиву драматургӣ машғул аст. Гоҳе илҳомаш ояд, ниҳониву пинҳонӣ шуда шеър ҳам менависад. Аммо фаъолияти касбӣ ба қавле бардак. Охир аз вазире ки ба хиёлбофиву фантастикаофарӣ овора аст, чӣ ҳам метавон интизор шуд? Ҳамаро монда, акнун ин вазир китоб навиштааст. Медонед номи китоб чӣ аст? Фазилати пешво. Чӣ ғаши одам меояд. Дар бораи ин китоб биёед аз лофу газофи хабаргузории Ховар огоҳ мешавем. Хабаргузории давлатии Ховар Раҳимзодаро бо Ҳабибулло Назаров, ходими давлатӣ, раиси суди олӣ, вазири адлия, ҳуқуқдони маъруфи замони шӯравӣ муқоиса карда гуфтааст, ки ҳамзамон хонандаи тоҷик ӯро ба ҳайси нависанда, муаллифи як зумра китобҳои хонданбоб, аз ҷумла повести басо шавқоварӣ дар ҷустуҷӯи Карим Девона мешиносад, ки ба бисёр забонҳои ҷаҳон тарҷума шудааст. Хабаргузории Ховар таъкид кардааст, Рамазон Раҳимзода низ аз зумраи чунин нафарони эҷодкор аст, ки ба қаламаш чандин асарҳои манзуму мансур мутааллиқ мебошанд. Намунаҳои ашъори ӯ мунтазам дар рӯзномаю маҷаллаҳо нашр мегарданд ва бастакорон ба онҳо оҳанг мебанданд. Шеъри ӯ меарзиро дар бораи пешвои миллат чандин сарояндагон оҳангбаста замзама мекунанд. Дар пешгуфтори китоби нави вазири умури дохила омадааст, ки китоб дар бораи фазилатҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки фаъолияти доманадори эшон ба нафъи миллату ватан, мактаби сиёсати давлатдорӣ ва намунаи олии хизмати фидокорона барои халқ мебошад. Китоби Рамазон Раҳимзода аз чанд боб иборат аст, ки номи бобҳояш ҳам аз номи китоб монданӣ надоранд. Мисол, Шоҳкорҳо барои давлату миллат як бобаш, боби дигараш ваҳдати тоҷикон аз хиради ҷаноби олӣ буд. Кадом ваҳдат, намедонам. Ҳама сарсону саргардон дар кишварҳои дуру наздик дар ғарибӣ, чӣ хел ваҳдат будааст? Бо мардум будан мароми ӯст, сулҳовар ва наҷотбахши миллат. Ҳама аҷибаш, дипломат ва суханвар. Чӣ хел суханваре, ки аз варақ сар бардорад, ҳама ҷо ҷазир мешавад. Афкори башардӯстона ва андешаи ҷаҳонситоӣ ва мисли ҳамин. Чанде пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ филми кӯтоҳе пайдо шуд, ки гуфта мешуд, муаллифаш вазири умури дохила Рамазон Раҳимзода аст. Қаблан ӯ пьесае дар бораи модар навишта буд, ки ба саҳна гузошта шуд. Нахустнамоиши нахустин пьесаи пулиси рақами аввали кишвар бо номи «Дили модар», ки онро коргардон Қурбон Собир ба саҳна гузоштааст, рӯзи 13 август дар театри академӣ драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ дар шаҳри Душанбе баргузор шуд. Марьям Исоева, ҳунарманди маъруфи тоҷик, ки нақши модарро дар ин пьеса бозӣ мекунад, гуфтааст: «Ман рӯи дар саҳна нақши беш аз 60 модарро бозӣ кардаам, аммо аз драматизми ин асар дар ҳайрат мондам. Ин авҷи аълои тасвири симои модари тоҷик ва ё алафеози он аст. Ин қадар модари тоҷик худро барои фарзандаш фидо мекунад». Пьесанависӣ танҳо истеъдоди қаламкашии Рамазон Раҳимзода нест. Қаблан дар расонаҳо шеъру манзумаҳои бо тахаллуси Ниҳонӣ ба нашр расида буданд. Гуфта мешавад, Ниҳонӣ тахаллуси ниҳонии вазири умури дохилии Тоҷикистон аст. Яке аз шеърҳои бо унвони «Ту меарзӣ», ки дар васфи раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон навишта шудааст, аз тарафи ҳафтаномаи Тоҷикистон дар соли 2017 беҳтарин шеъри сол дониста шуда буд. Ду шеъри дигари Ниҳонӣ, ки ба китобу китобхона бахшида шудаанд, дар толори даромадгоҳи Китобхонаи миллии Тоҷикистон овехта шудааст. Рамазон Раҳимзодаро ҳамчун муаллифи 100 асари илмӣ, китоби дарсӣ, рисолаҳо, монография, дастури таълимӣ, тафсир ба қонунҳо, мубориза ба муқобили ҷинояткорӣ, терроризм, экстремизм ва ҷиноятҳои иқтисодӣ медонанд. Ӯ номзади илми ҳуқуқшиносӣ буда, ташаббускори ҷорӣ намудани фанни фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ ҳамчун соҳаи алоҳидаи илми ҳуқуқ ва муаллифи китоби дарсии фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ, барномаи дарсии он ва тестҳо аз ин фан дониста мешавад. Ба унвони ҷоизаҳои ӯ дар соҳаҳои ҳуқуқшиносиву варзиш, унвонҳои аълочии ифтихории маорифи Тоҷикистон, аъзо корреспонденти Академияи илмҳои умумиҷаҳонии амнияти дастаҷамъӣ низ ҳамроҳ шудаанд. Рисолаи номзадӣ ва чанд асари дигарашро вазири умури дохили Тоҷикистон бо забони русӣ иншо кардааст, ки гувоҳи сатҳи баланди забондонии ӯ шумурдан мумкин мебошад. Аммо вақте русӣ ҳарф мезанад, аз ханда дилкаф мешавӣ. С 2011 года по настоящее время в ходе государственной регистрации транспортных средств, ввозимых в Республику Таджикистан, установлено 123 факта угнанных и похищенных автомобилей на территории республики. Как уже я отметил, 78 из них, которые угнаны с территории Германии. Собранные материалы были переданы следственным органам. По поручению руководства министерства на многие указанные автомобили наложен арест в части осуществления дальнейших регистрационных действий. В целях обнаружения вот поддельных идентификационных номеров мы несколько раз переговорили с представителями полиции. посольства Германии в Республике Таджикистан. Они провели с нами несколько раз различные тренинги, обещали нам поставлять специальное оборудование, однако до сих пор не поставляли. Соответственно, мы направили. Бисёриҳо бар ин назаранд, ки китобу шеърҳои Раҳимзода ба ивази маблағ аз тарафи дигарон навишта мешавад. Далелашон ҳам баромадҳои вазир дар конфронсу нишастҳои матбуотӣ аст, ки аз коғаз бо мушкилӣ мехонад ва ҷумлаҳояш бесару нугу подарҳавоянд. Дар натиҷаи амалӣ кардан яке аз онҳо дастгир карда шуд ва яке аз онҳо дар ҷои дар ҳангоми муқовимат нишон додани силоҳ бо силоҳ нисбати кормандон дар ҷои ҳодиса нест нобуд карда шуд ва се нафари дигар, ки дар фирор қарор доранд, ҳамаи чораҳо барои дастгир кардани онҳо дида истодаем. Агар ҳамин вазир Рамазон Раҳимзода аз уҳдаи кор барояд, ҳоҷат ба таъқибу фишор ва дар кӯчаву хиёбон аз пайи мардум овораи ҳаросафканиву дар қалби мардуми осоишта ваҳшатпароканӣ нест. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон агар фаъолияти худро ба таври касбӣ ба роҳ монад ва назорати тартибот ба таври ҳирфаӣ пиёда шавад, ҳоҷат намемонад, ки дар ба дари мардум гурӯҳи ваҳшатафкан ташкил карда, мардумро ба ваҳшат оварда, ин тӯдаи пулис гарданд. Кофист, ки шумо масъулияти худро содиқона ба иҷро расонед, аз шиканҷаву ваҳшатафканӣ ва амалҳои муҷозотӣ даст кашида, фаъолияти ташвиқотӣ ва тарбиявиро аз худи боғчаи бачагон то ба донишгоҳ ба роҳ монед. Охир дилатон шоирӣ мекашад, дилатон драматургия мекашад, дилатон ба филмҳо сценария офарӣ мекашад. Ба нафақа бароед, як тими хуб созед. Бубинед, ҳама кинематографҳо ва ҳама актёрҳои номӣ ба кишварҳои ғайр аз дасти шумо гурехтаанд, сарбагурез шудаанд. Шояд ин ҳам ба он сабаб бошад, ки шумо салими садкора шудаед ва дасту панҷаятон ба ҳама ҷо тунук шудааст. Не, шумо фақат мехоҳед мардум сархаму забонкӯтоҳу ваҳшатзада бошанду шумо ҳар чӣ гӯед такрор кунанд. Муҳим барои шумо бо ҳар василае ки набошад, думбаатон ба курсиятон ширеш бошад. Гоҳе шеър мегӯед, гоҳе ғазал мехонед, гоҳе лозим шавад ба замин нишаста саҷдакунон рақс мекунед. Гур сӯзаду дег ҷӯшад. Муҳим коратон ба хоҷаатон хушояду дар атрофаш чарида гардед. Ҳамин ҳолати хориву зиллати худро боре ҳам тасаввур кардаед? Ин салими садкора ҳама корҳо нимкора буданд то кай? Мемуред ҳамин вазифаи бардӯшатон бударо содиқона иҷро кунед, то мардум як каме оҳи осоиштагӣ кашанд? Сооронбей Жээнбеков, раиси ҷумҳурии Қирғизистон, дар посух ба суоли рӯзноманигорон дар масоили марзӣ гуфт: масъалаи марз бо Тоҷикистон хеле масъалаи мушкил аст. Бояд ошкоро дар ин бора гуфта шавад. Шарҳи бештар аз ин хабар ва чанд хабару рӯйдодҳо аз расонаҳои дигарро дар гузориши ҳамкорам Шифо Саидӣ бишнавед. Раис ҷумҳури Қирғизистон дар нишасти матбуотии солонааш ба масъалаи марзи Тоҷикистону Қирғизистон ҳам пардохт ва онро масъалаи хеле мушкил номид. Сооронбек Жээнбеков дар посух ба суоли рӯзноманигорон дар масоили марзӣ гуфт: масъалаи марз бо Тоҷикистон хеле масъалаи мушкил аст. Бояд ошкоро дар ин бора бигӯям. Жээнбеков қайд кард, ки дар ин рӯзҳо низ барои ҳалли масоили марзӣ вохӯриву гуфтушуниди дуҷониба идома дорад. Жээнбеков бо таъкид гуфт, ки мавқеи мо дақиқ аст. Мо омодаи баррасӣ ва омодаи иваз ҳастем, вале масъала бояд дар асоси факту далоил ҳал шавад. Гуфтугӯҳо ҳарчанд бо гомҳои хурд бошанд ҳам пеш мераванд. Раисҷумҳури Қирғизистон афзуд, ки корҳо барои ҳалли масоили марзӣ ҷараён дорад, аммо на дар ҳадде, ки мо мехостем. Беҳтарин гузина бо роҳи дипломасӣ ва гуфтугӯ ҳал кардани ин масъала ҳаст, чун хеле нозук мебошад. Ман ҳар дафъа мепурсам, ки вазъ дар навоҳии наздимарзии вилояти Баткен чӣ гуна аст. Сооронбек Жээнбеков аз рӯзноманигорон ҳам даъват кард, ки дар пӯшиш додани масоили марзӣ эҳтиёткор бошанд. Нафароне ҳастанд, ки наметавонанд эҳсосоти худро контрол кунанд. Бояд худро ба даст гирифт. Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Тоҷикистон имрӯз, 25 декабр, пешниҳоди ҳукумат оид ба ворид намудани тағйирот ба қонун дар бораи буҷаи давлатӣ барои соли 2019-ро тасвиб кард. Тибқи он, касри буҷа барои соли 2019 чор баробар афзоиш ёфт. Файзиддин Қаҳҳорзода, вазири молияи Тоҷикистон, ки тарҳи тағйиротро дар парлумон муаррифӣ мекард, гуфт, ба вуҷуд омадани касри чаҳорбаробарӣ ба сохтмони нерӯгоҳи оби барқии Роғун бастагӣ дорад, аниқтараш ба кор даровардани чархаи дуюми ин нерӯгоҳ, ки моҳи сентябр сурат гирифт. Вазир қайд кард, ки барои сохтмони Роғун аз ҳисоби фурӯши коғазҳои қиматноки аврупоӣ моҳи сентябри соли 2017 ва фурӯши сангу металлҳои қиматбаҳои захиравӣ маблағи иловагӣ ҷудо карда шудааст. Қаҳҳорзода гуфт, ки дар оғози соли гузашта дар ихтиёри ҳукумат ҳудуди 613 миллион сомонӣ аз фурӯши сангҳои қиматбаҳо ва 1,2 миллиард сомонӣ аз фурӯши коғазҳои қиматноки аврупоӣ қарор дошт, ки баъдан ба қисмҳои даромаду хароҷоти буҷаи соли 2019 ворид карда шуд. Вазир шарҳ дод, ки бо сабабҳои зикршуда қисми хароҷоти буҷаи давлатӣ барои соли 2019 на 24,4 миллиард, балки 25,6 миллиардро ташкил дод ва боис шуд касри буҷа на 0,5%, балки 2% шавад. Дар ҳамин ҳол вазир шарҳ надод ва вакиле ҳам напурсид, ки агар ба сохтмони Роғун маблағҳое аз фурӯши коғазҳои қиматнок ва сангҳои қиматбаҳо ба даст омада равона карда шудаанду ҳам ба қисми даромад ва ҳам ба хароҷоти буҷаи давлатӣ ворид шуда бошанд, пас каср аз куҷо пайдо шуд? Дар шаҳри Хуҷанд 109 нафар шахсони воқеӣ ва мансабдор барои риоя накардани муқаррароти партов ба маблағи умумии 64 775 сомонӣ ҷарима бастаанд. Бино ба иттилои дафтари матбуотии шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Хуҷанд, ин шахсон ба маблағи 64 775 сомонӣ ҷарима баста шудаанд, ки аз он 41 570 сомониро ба таври ихтиёрӣ супоридаанд. Гуфта мешавад, ки дар шаҳри Хуҷанд партовҳоро бо истифода аз 31 адад техникаҳои махсус дар се баст ба партовгоҳи умумишаҳрӣ мебароранд. Ҳамзамон дар миқёси шаҳр ҳамагӣ 175 адад нуқтаи муваққатии партов мавҷуд буда, дар онҳо зиёда аз 900 адад қуттиҳои махсуси оҳанини партов мавҷуд аст. Инчунин дар корхонаҳо, ташкилотҳо, муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва томактабӣ, донишкадаҳо, коллеҷҳо, дармонгоҳҳо, беморхонаҳо, марказҳои савдо беш аз 1200 адад қуттиҳои махсуси оҳанин монда шудааст. Ин дар ҳолест, ки Кумитаи ҳифзи муҳити зист, ниҳоди давлатии масъули партовҳо, солҳост, ки бо вуҷуди аз ҳисоби буҷети давлатӣ пул ҷудо шудан, аз аҳолӣ ва соҳибкорони дӯкондору соҳиби мағозаву корхона пули ҳангуфт меғундоранд, вале аз дасташон ба ҷуз ғорат коре сохта нест. Ба ҷуз хиёбонҳои асосӣ ва атрофи биноҳои қадди шоҳроҳҳо ба тозагии муҳити зист касе аҳамият намедиҳад. Самариддин Раҷабов, яке аз фаъолони иҷтимоиро, ки тӯли 6 моҳ аст дар боздоштгоҳи Москав қарор дошт, додгоҳи ноҳияи Мишановскии Москав рӯзи 24 декабр 100 ҳазор рубл ҷарима баст ва аз толори додгоҳ озод кард. Пештар додситон барои ӯ 3,5 сол маҳрумӣ аз озодиро талаб карда буд. Самариддин Раҷабов дар эътирозҳои мардумии тобистон барои роҳ наёфтани номзадҳои мустақил ба интихоботи маҷлиси Москав дастгир шуд. Самариддинро ба кӯшиши истифода аз зӯр алайҳи мақомот муттаҳам карданд, аммо худи ӯ ва ҳамроҳонаш ин айбро рад намуданд. Садриддин Раҷабов, падари Самариддин Раҷабов, ки дар Москав кору зиндагӣ мекунад, рӯзи 24 декабр ба Радиои Озодӣ гуфтааст, ки аз амали писараш пурра ҷонибдорӣ мекунад. Ӯ гуфтааст, бигузор то замони раҳо шудани охирин зиндонии сиёсӣ фаъолиятҳои сиёсиашро идома диҳад. Ҳоло дар Русия беш аз 300 зиндонии сиёсӣ ҳастанд. Дар асри 21 дар Русия будани зиндониёни сиёсӣ як шармандагӣ ва мояи хиҷолат аст. Раҷабов афзудааст, ҷонибдори риояи беқайду шарти ҳуқуқи инсон аст ва маҳз ба хотири зиндагии озод Тоҷикистонро тарк кардааст. Раҷабов афсӯс мехӯрад, ки дар Тоҷикистон озодӣ ва риояи ҳуқуқи инсон нест. Ёдовар мешавем, ки эътирозҳо бар зидди мақомоти Комиссияи марказии интихоботи Русия рӯзи 27 июли имсол дар Москав баргузор шуда буд. Мардум аз он норозӣ буданд, ки мақомот номзадҳои мустақил ва мухолифинро ба интихоботи маҷлиси пойтахти Русия роҳ надоданд. Мақомот Самариддин Раҷабовро ба он муттаҳам карданд, ки дар ҷараёни эътирозҳои тобистони имсол дар гулгашти Светной ба сӯи маъмулони милиса зарфи пластикиро ҳаво додааст. Инҷо ба поёни барнома расидем. Тамошобинони арҷманд, ба шабакаи мо обуна шуда, аз муҳимтарин масъалаҳои доғи рӯз ва хабару рӯйдодҳо бохабар шавед. Пахши тугмаи лайк ва зангуларо фаромӯш накунед. Хоҳишмандем, ҳар рӯйдод ё ҳодисаеро шоҳид шудед, лутфан ба навор гиред ва сабти онро ба рақами мо 49 15 16 46 15 947 тавассути паёмрасонҳои WhatsApp, Viber, Имо ё Telegram фиристед. Барномаҳои дигари мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва пойгоҳи паём нуқта нет қобили дарёфт аст. Хайр, то рӯзи дигар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.